ассалому алайкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. азо раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунен, видеои моро тамошо мекунен. апои меҳрубон, касе ки дар канали мо меҳмони нав аст, обуна шуданро фаромӯш накунен, лайк бонданро фаромӯш накунен. дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидесен, мо камтарам мевагӣ харид кардагӣ. насиб боша рӯзи таваллуди писар май хостум қайд кунам. нам хел кам мева харидагӣ. акма ҳамашро хеле сеткоровӣ кардашон надодам. ам хела тайёршон кам ба камтариш хостум нишон будам ба шумо дӯстони азиз. бо мо бошен то ахири видеора. дар инҷа боша дӯстони азиз, ман камтар хамир мекунам. саҳар қатӣ ба мо чӣ даркорай? ба мо об даркорай, намак даркорай, дрож даркорай, ор даркорай. и дар хамири нони мо дӯстони азиз. дар кулчаи мо бо ҳамин чизо даркорай, руған просто медозем. об, руған, дрож, намак даркорай дар кулча дӯстони азиз. дар инҷа боша нама хамир ма хелдам кулчара. дар уҷо таваққуш бошад. зуволои самусара ма гирифтам. дар инҷа боша дӯстони азиз, ман намихел торт кардам. 3 қавата торти калон бисквитни кардам. ма ки ҳеч ишон надам, фақат оз намқаша ишон метам ба шумо. баъд тайёри гулша ишон метам дӯстони азиз. дар инҷаш бошад барои фарши самбусо мо пиёзу гӯштмона реза кардем, камтар дигар руған. дар инҷаш бошад мо мои селёдка чи ам хел моира аз ман сукпукша ҷудо мекунам барои салати падшуба. аяма салато кам мекунам барое ки намехӯранд, кам мехӯранд. ҳар чиз мехӯри уже сер мекунӣ, салато ҳайф мешаванд. барам қа дӯстони азиз, ма кам салат мекунам, бисёр намекунам. ҳар комиш ялаган чай мекунам. дар инҷа бошад картошка сабзиёрам овҷӯшон карда гирифтам. намо чимона реза кардем. дар инҷа бошад самбусора зуволоша уже малака тайёр кардем. мариноват кардем мирғ. дар инҷа чӣ хел ки дидем дӯстони азиз, мо тортмонам тайёр шид. гулошама дохтам. тортмо хел қақшурам наомад, хел мешава. нама хел торт омад. ороишаш қаба дилам наомад. маззаш хел намедонам маколива начишидемаша. ороишаш хеле ки ман хостам хел наомад дӯстони азиз. хел мешава. нам хел ороиш додем. ва мо шӯрбо мекунем, ош мекунем. карачкора ношкиёра дар духовка медозем дӯстони азиз. дар инҷа бошад ман салат тайёр мекунам. ва мо чӣ даркорай? ман 2 дона ношки капчони харидам. гириби 6 дона тухм. дар ҳамин салат ман медозам. кукуруз, чипси салат номшам соз намедонам. салати навай ба фикрам. хай тамошо кунем, бибинед дӯстони азиз. салати ба маззае. ай салая дубуркагӣ ба маззае ба ман мақул шид. ман хостам ба ҳамин салат тайёр кунам. ам осоне масъулотош бисёр чӣ несте. намхела ҳамаша мо қабат ба қабат мечинем. тамошо кунем дӯстони азиз. обуна шуданро фаромӯш накунед апои меҳрубон. аз ҳар як шумо миннатдор ҳастам ки видеои моро тамошо мекунед. апои блогерое ки дар ма касе ки дар подписатсия кардагиам, ман ҳама видеои шуморо апои меҳрубон тамошо мекунам. лайк мебонам. ами комментар нависӣ хушам наметад. чӣ хел ки дидем ма дар ҳамаи видео бисёр ҳамаи мода лайк супер беҳтарин намха гап менависам. тамом. ва бисёрша мебинам бо наменависам комментар, яъне ки ман тамошо мекунам видеои шуморо апои меҳрубон ховарони азиз. бисёре мегӯяд видеои моро бибинед. ман касе да ки меҳмон шидагиам, видеоро тамошо мекунам, лайк мебонам. комментария кам менависам. ами фақат як калима чӣ мерава. беҳтарин супер лайк намха гап ман менависам дӯстони азиз. намедонам чӣ ами комментар нависӣ.
намефурам. ки ман видеои ҳамаи шуморо тамошо мекунам. Пой меҳрубону ховарони азиз, аллакай салати мо ҳам тайёр шид. чӣ хеле гуфтам, гириби, ношки, кукуруз, тухм, чипси ба модар кора. дӯстони азиз, хай тамошо кунен. ака манам хел зарди тухмро дар болош резинам хел кадем бактар пушакак мешакем. суб зарди хушрӯ меяв. чипсиҳое ки ман харидам бисёр шикастагӣ. дӯстони азиз, задагӣ, шикастагӣ. як бало када дара мебараса дами салати мо. созе хай мебинем ку чӣ хел мешуда боша. даташ ҷош намераса. ма пайван када чипсиҳои шикастагиро пайван када сахт кадам. дӯстони азиз, беҳад салати хушрӯям, осонакаям, бо лаззатай. дӯстони азиз, ма бо маҳсулотоша дар таи комментария чида менависам таи ҳамин видеода. касида ки маъқул бошад, марҳамат, рецептша гирифта истифода барен. дӯстони меҳрубон, иншоалло худо хоҳад писарчаи ман 8 сола мешавад. 1000 марта шукронаи худованд мекунам ки морам ба ҳамин рӯз расидем. 8-солаги писарамонро ҳам дидем. дӯстони азиз, худованд 100 сола шаванд, баъд аз он пир шаванд, бачаҳои ба ақл, ба номус, намозхон шаванд, дастгири падар модар шаванд. дӯстони азиз, чӣ хел ки диден, салати мо тайёр шид. беҳад хушрӯ, мада маъқулаи ҳамин салат дареҷаш бошад. дӯстони азиз, салати падшуба, аллакай ҳамаи мо шумои салата метонем. ҳамин салата мане ки тайёр мекунам, худам вообще намехӯрамаш, мара намефурад. маъқул нест мада.